қабл аз оғози марҳилаи аввали ҷоми вилояти хатлон роҳбарияти федератсияи футболи вилояти хатлон дар толори маҷлиси федератсия бо намояндагони дастаҳои бозингар мулоқот намуд. гуфта шуд ки дар ҷоми вилояти хатлон ки ҳамасола баргузор мегардад, дастаҳои футболбозон метавонанд баъди ғолиб гаштан дар чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум ширкат варзанд. ин як муваффақияти дастсавӣ хоҳад буд. ҳамчунин зикр рафт ки ин тадбир ба хотири дӯстию рафоқати дастаҳо ва боз ҳам омӯхтани тактикаи бозингарӣ ва такмил додани маҳорати бозингарон роҳандозӣ мегардад. дар радифи баррасии дигар масъалаҳо ҳамчунин дар ин ҳамоиш оид ба риояи қоидаҳои бозӣ, роҳ надодан ба дағалгуфторӣ, иҷрои қоидаҳои федератсияи футболи тоҷикистон ва хатлон мавриди назар қарор гирифт. сипас маросими қуръакашии мавсими нави ҷоми вилояти хатлон 2025 баргузор гардид. имсол дар ҷоми вилояти хатлон 16 даста аз лигаи дуюм ширкат меварзанд. дар мавсими имсола дастаҳои кушони ноҳияи кушониён, хуросони ноҳияи хуросон, нури деҳоти ноҳияи панҷ, ёвони ноҳияи ёвон, ҷиликули ноҳияи дӯстӣ, ҷайҳуни ноҳияи ҷайҳун, пахтакори ноҳияи қубодиён, чашмаи шаҳри туз, рахши восеъ, балҷувони ноҳияи балҷувон, ҳамадони шаҳри кӯллоб, шоҳини ноҳияи муъминобод, мунки ноҳияи ховалинг, барқи шаҳри норак, тераи ноҳияи шамсиддин шоҳин, сурхоби ноҳияи темурмалик иштирок мекунанд. дар ҷуфтҳои марҳилаи 8-1 ниҳоӣ ҷоми вилояти хатлон дастаи кушон бо хуросон, нури деҳот бо ёвон, ҷиликул бо ҷайҳун, пахтакор бо чашма, рахш бо балҷувон, ҳамадон бо шоҳин, мунк бо барқ ва терай бо сурхоб дар рақобат хоҳанд шуд.